Хочу привет передать своим землякам: Таджикистан, Узбекистан, Казахстан, Кыргызстан, Туркменистан, Россия, Белоруссия, чеченцы, дагестанцы, ингуши, торговый центр, садовод. Зарбай аввал. Ман инҷоям. Хуни ман хунук. Мушти ман мисли оҳан. Замин меларзад вақте мезанам. Комилу номи ман, ғалаба роҳи ман. Хун дар даст пӯшак, дарду ғам нест. Субҳи барвақт ҳаво хунук аст. Тарс дар чашми онҳо, на дар ман. Ман аз кӯчаҳои Душанбе омадам. Дар он ҷо танҳо қувва ҳукмрон аст. 10 сол дар толори торик. Пӯсти даст кафида, лекин дил сахт. Ҳар як зарба як қадам ба боло. ҳеҷ кас маро боздоштан наметавонад. Наметавонад. Мушти ман мисли оҳан. Замин меларзад вақте мезанам. Комилу номи ман, ғалаба роҳи ман. Хун дар даст пӯшак, дарду ғам нест. рақиб дар пешам, вай метарсад. ман садои нафасашро мешунавам. як ҳаракат, як зарбои тақдирсоз. вай ба замин меафтад, тамом шуд. ин на танҳо варзиш, ин зиндагӣ. вафодори ба груба ватан Тоҷикистон. ман болои қулла истодам. лекин ҳанӯз ҳамон бачаи гурусна. лекин ҳанӯз ҳам он бачаи гурусна. ҳамеша гурусна. мушти ман мисли оҳан. замин меларзад вақте мезанам. комилу номи ман, ғалаба роҳи ман. хун дар даст пӯшак, дарду ғам нест. танҳо қувва, танҳо ғалаба. коми зарбаи охирин, хомӯшӣ.